Ба номи ту лоиқи эҳтироми ман, мароми ман, модари ғамгусори ман, аз ҳама модари ғамгусори ман, шодии рӯзгори ман. Ба кунҷи сандалӣ биншаста шабҳо, модари пирам Али танҳо. Ассалому алайкум. Шоди Шодивич, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед, дӯстон. Ҳозир ман чия ёбам эфира. Муҳаммад, хуш омадед, Муҳаммад. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Али танҳо, модари ҷон. Ҳозир инҷа мехонам. Модари ҷон. Ҳозир мехонам. Шоди, салом алейкум. Муҳаммад, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед, дӯстони азиз. Лайка монед, модари ҷон. Лайка мондам. Раҳмат зина Шоди Шодивич. Хамир ман рост мепазем якҷоя. Адми ключ медиҳӣ. Ориф Жун Мирзоев, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Додари ҷон, аз Тоҷикистон связь суст, ключ дода наметавонам. Ҳамин ютуби ман вай бошад, ключ дода намешавад. Бахшиш. Али танҳо, модари ҷон, эфир часпид ку. Ҳамин эфир мана зиқ мекунад, я дӯстон. Чиро мечаспида бошадам? Қаҳр начаспад. Связь вай барои ҳамин қа бошад. Пухтупаз, салом, апаҷон, созин, хубе? Хуб, раҳмат. Пухтупаз, сабр иншоалло. Салом алейкум, амака, соз, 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 раҳмат. Сабр иншоалло, хуш омадед. Ориф жу, ҳамаи дӯсто хубен? Сабр иншоалло, апашка, худа чӣ хеле сози, тинҷ, тинҷ, раҳмат. Сабр иншоалло. Яй пензави ин Мафтунҷон бо иҷаи Мафтуна нонросткунӣ рафт. Яй Пенза, хуш омадӣ, ҳама каса хуш омадед. Али танҳо, боз соз шид. Наҷуми айҷото, модари ҷон, нафас накаши. Ҳаминҷа нафас накашида истодем. Эфир начаспад. Сабр иншолло. Бародарону хоҳарон, канали марам як хабар гирен. Канали мара ҳаматонда мешам. Ман вай карда меистам доимо, сабр. Доим тамошо мекунам. Яй Пенза, модар, эфир гирон истад, намоз махонам. Майли, Пензаҷон, Валиҷон, яй Пенза ви бо иҷа. Валиҷон, хуш омадед. Аби салом нависам, саломат нарафт чӣ? Саломам нарафт чӣ? Не, наомад ё ки ҳам вақти часпиданаш буд, надидам ку. Наомад. Меомад, медидам. Хайр, валейкум салом, ҳама каса хубен иншоалло. Хуб, раҳмат. Тоҷикони шердил, ҳафтум лайк. Хуш омадед, тоҷикони шердил. Раҳмат барои лайк. Канали марам хабар гирен. Канали тоҷикони шердила хабар гирен, дӯстони азиз. Каме нависен, ман албатта чӣ мекунам. Ман дар шумо ҳастам, тоҷикони шердил. Сабр иншо, медонам, башка, раҳмат барои дастгириҳоятон. Эфирамо хабар мегирен. Ташаккур. Ҳеҷ гап не, дӯсти азиз. Яй Пенза, Валиҷон. Навистам ку, биё эфири модар. Валиҷон, салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед, Ҳокимҷони Фархорӣ. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом, Ҳокимҷон, хуш омадед. Ҳокимҷон доим дастгирӣ мебиён. Яй Пенза, Али, раҳмат барои дастгирӣ, дӯстам. Шавкат Эвазов, ҳаштум лайк, салом, шумо нағзми, саломатӣ нағзми? Нағз, раҳмат. Шавкат Эвазов, коммент мондагӣ будем, хондам, каналатон даромадам. Тоҷикони шердил, медонам, ту честный. Ҳокимҷони Фархорӣ, меҳмони нохондаро қабул мекунед? Барои чӣ нохонда? Ҳама вақт меҳмони хондагӣ, Ҳокимҷон. Яй Пенза, боша, апаҷон. Пенза, ман ҳаминҷа даём. Яй Пенза, ҳама каса хуш омадед. Ҳокимҷон, лайка зер кардам, апа. Раҳмат барои лайкот, Ҳокимҷон. Раҳмат, Али танҳо. Сабр иншолла апашка, видеои дина партифтагӣ ма дидин дар бораи сабрай. Худам тайёрш кардам, чӣ хел зӯр. Сабр иншолло, ман доимо тамошо мекунам, фақат ҳамин интернет мана подводить мекунад, нависта наметавонам, менависам, каме намерад. Ҳокимҷон, хуш бошӣ, раҳмат, хуш омадед, Ҳокимҷон. Пенза, Ҳокимҷон, сурат алиш кардян, алиам сурати нав мондиян. О, сурати дигар хелтар мондагӣ. Ҳокимҷон, ма мошин даем, ока, навишта наметавонам. Ҳеҷ гап не, даргирон монем, Ҳокимҷон, даргирон да кисатон истодан доим. Ҳокимҷон, пензави акулай мондам, шиш гиред, раҳмат, Пензаҷон. Али танҳо, ма пешин ман бихонам, меом зуд, модариҷон. Ҳеҷ гап не, Али танҳо, мо хондем, шумо ба дертар ба фикрам ва ётон пешин мо хондем бо то асра, ҳоли як ала вақт баъд бо шом мо боям тезтар мешавад. Пенза, эфир меистад, раҳмат. Аку аз тарса номатон намегирам, Пензаҷон. Сабр инҷа, апашка, мо бирем пеш нахонем. Майли, майли, ҳаққи моям дуо кунед, бародарои азиз. Исотеви, салом алейкум. Я Пенза, ҳоким, смайл мумкин нест. Исо ТВ, ҳаштум лайк, хуш омадин, Исо ТВ, раҳмат барои лайк. Аз боло гузарин. Сабр инҷо, ҳо, нав 2 соат аз шумо фарқ мекунад. Ҳа, аз мо 2 соат ва мо ифтора мекунем, шикамои сер мекунем. Ҳоли чӣ? Москва будагиҳо рӯзаошон накушодагӣ. Манам ҳам Москва будам, ҳамхе то нисфи шаба рӯза медоштам. Очам инҷа мегуфтан, худо раҳматӣ, ки кушо, мо ким кай кушодем? Мегуфтам, охи офтоб дар тепи сарам, чихе мекушом? Али танҳоҳо мода навшид пешин, модариҷон. Исо ТВ, хуш бошӣ, апа, хуш омадӣ, Исо ТВ. Али танҳо, гул дар болои бом, эфира накшин, ҳози ман меём. Майли, Али танҳо, ҳам смайликҳои удалить кунем, баъд равем. Эфирам начаспад худаш, ҳилла ба зӯр аминҷа нафас накашта истодем. Тоҷик ТВ, салом, созин, хубе, иншоаллоҳ, хуб, раҳмат. Тоҷик ТВ, хуш омадем. Ман дар канали шумо ҳастам, обуна шудагӣ. Тоҷик ТВ, ман ҳамин дар каси шудагӣ, Эсо ТВ ам шудагӣ то охира. Али танҳо, Ҳокимҷон, Сабр иншоалло, Пенза, ҳамада то охира шудагӣ ман. Худо хоҳад, намебурам. Хуш омадем, дӯстони азиз. Имрӯз чӣ гуфтем, ки ман хафа шудам? Ман ҳечи хафа нашудам, хафаам намешавам ман. Инҷа як китоби модар буд, хонда шиш. Ин шаби туршрӯи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад. Боми ӯ мечакад зи боронҳо, дар дилам оламе ба дод омад. Дар чунин кулбаи фақирона бо дили рост модарам дорост. Кӯдаконаш ба ҳар куҷо рафтаанд, монда дар кунҷи хонае танҳост. Тоҷик ТВ, салом, созем, хубе, иншоалло, хуб, раҳмат. Шинохтӣ, Тоҷик ТВ, ки шумо? Кани гап занӣ, Тоҷик ТВ. Каналтон даромада доимо тамошо мекунам, не ки хеле шинохтам. Кани гап занӣ. Тифли гирёнам калон шав, дар ҷаҳон аз ман нишон шав, достон шав, достон шав. Ҳокимҷони Фархорӣ, часпид. Сабрина, ихе нагин, Ҳокимҷон. Салом, апа Исторама, созен, хубем, апаҷон, хуб, раҳмат. Сабрина бону, хуш омаден. Мана канали Сабринаам ба подписаться кунен, дӯстони азиз. Ҳокимҷони Фархорӣ ҳаст, соз будайку, соз ихеле нагин, Ҳокимҷон. Худаш ба зӯр аминҷа нафас накашида шиштагӣ. Смайликҳои удалить кардам, Тоҷик ТВ, бехафагӣ, метарсам, ки чӣ нашавад. Салом ба ҳама. Сабрина, ба ҳама салом гуфта истодем. Сӯзок ТВ, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омаден. Ҳокимҷони Фархорӣ, немада часпид бо айсар дорам. Тоҷикистон қад интернет суст, 300-400 сомон мондан, бо анам хел мечаспаду эфир карда намешаду. Ҳокимҷон, ва алайкум салом, хуш омадӣ. Хушомадӣ гуфта истодем, Ҳокимҷон. Тоҷик ТВ, ҳа, ман додару монтажист. Ҳа, ҳа, Тоҷик ТВ, сурататона дигар кардем, а? Охир да имо менависам, бо ютуб вай мекунем, тамошо мекунам. Инҷо ба сурати дигар мондин чи, ки ман нашинохтам? Овай, Тоҷик ТВ, ин чия? Программи ҳамун видеое месохтагиам вай накардем, дия? Наёфтам ман вай навистаги шумоя. Сӯзок ТВ класс. Сабрина, ключ тен, апаҷон. Сабринаҷон, намешавад инҷа ключ додан. Мана, нигоҳ кунед, пештар манам хел мезадам, дар болои сурат инҷа ключ мебуромад, медодам. Ҳозир нест. Пожаловать ҳаст, удалить ҳаст, временно исключить ҳаст, заблокировать ҳаст, ключ нест. Аз Яндекс додан мешуд, ки ҳозир. Ҷувентус фс, салом, апаҷон. Ваалейкум ассалом, Ювентус, хушомадем. Ювентус, лайка қаппен, апаҷон. Раҳмат, Ювентус, барои лайк. Сабрина, ключ тен, ссылка монам, баъд уд мекунам. Сабринаҷон, таги ҳамон видеои ман коммент монед. Албатта, ҳаминҷа дӯстои ман ҳаме ҳамино комменти шумои қати через комментатон меёбану мешавад. Сабрина бону, ҳозир ҳамун ягон видеои ахирони ман ба коммент монед. Тоҷик ТВ, имода дигар главный ш. Ювентис, ма Саидум, ҳозир мебиём бо ба дигариш. Раҳмат, Ювентис, хушомадед. Хе гап, Сабрина бону, ҳам ягон видеои ман ба чӣ кунед? Коммент нависед, через авай ҳама мешаванд шумо ба. Албатта, Ҳокимҷон, ма ҳаминҷа даем, ҳаминҷа истем. Ҳоким, смайликои чапа роста қатӣ. Ҳаминҷа тифли гирёна ма. Сабрина, хоб, апаҷон, ана мехоҳед кунед, албатта, ино мешавам. Через комменте ки дар видеои ман навистагӣ медарон, шумо ба подписаться мекунам. Гирёнам калон шав, дар ҷаҳон аз ман нишон шав. Сабрина, ҳозир меём. Ҳа, рафта коммент кунем, баъд биёем. Тоҷик ТВ, апаи ман, раҳмат, ссылка и маро дар каналат монди. Раҳмат, апаҷон. Шумо ба раҳмат, Тоҷик ТВ. Ҳами ягон сурати кӯдаки майдадор монем ё ягон гул, кӯдак ме, ягон гул, гул қати ягон чиз созем. Тоҷик ТВ, пишакча буд ку, ам дар ҷои пишакча ягон гул ми, ягон чиз боша. Фирӯз Теҷе, салом алейкум ҳама каса. Ваалейкум ассалом, Фирӯз Теҷе, ке хушомадем. Рангоранг, Рангоранг Теҷе, салом алейкум. Ваалейкум ассалом, Рангоранг, хушомадем. Аллоҳ нигаҳбон. Сообщение удалить шуд, намедонам чӣ буд. Ганҷи шабҳо шаҳворам ту бошӣ, бахти бедорам ту бошӣ, дар ҷаҳони номдорон номбардорам ту бошӣ. Аз лаҳви ёди одамон. Зебо, шумо чӣ хел, чӣ кор карда гаштем? Прикол, 13-ум лайк, раҳмат барои лайк. Лайка намондагиҳо лайка ҷиқен, илтимос. Рангоранг, чӣ гапае, ки мада мешава бишам? Сабрина, мешавад. Рангоранг, ҳаминҷа видеои ман чӣ мекунед? Шавем. Сабрина, ба Прикол ТВ бо рафту меём. Хушомадӣ, Прикол, Рангоранг, саломат боши. Админка Тоҷик ТВ, гап нест, дар пухтупаз якта тайёр мекунам, насиб реклама. Ҳа, раҳмат, Тоҷик ТВ. Ҳа, барои пухтупаз ягонта реклама кунед. Ин пишакча барои афсонаҳо нағз, афсона мехонам ку, мондам нағзу. Ха, барои пухтупаз ё барои ягон вай гул дошта бошад ё ягон сурати хӯрокҳо бошад, бо беҳтар мешавад. Хе, дӯстони азиз, кани гап занем, чӣ гапу чӣ хабар? Тарафҳои мо тинҷ, худо ба шукр, касалҳо соз шуда истодем. Тоҷи оки, фаҳмо, овозам рафта истодааст? Метарсам, ки ҳама эфир начаспад. Кош модар аз ҷаҳони бенишон қудрате мебуд, ки сар бардоштӣ, дида манро дар бари домони худ, сар зи шодӣ бар фалак бардоштӣ. Оҳ, модар, бо забони кӯдакӣ мекушодам бар ту асрори дилам. Оҳ, мегуфтам, ки пас аз рафтанат буд ёди неки ту кори дилам. Ҳокимҷони Фархорӣ, хуш бошӣ, раҳмат. Ҳокимҷоҳо омадаистай. Тоҷик ТВ, ҳамакаса як канали манам хабар гирен. Канали Тоҷик ТВ хабар гирен, дӯстони азиз. Канали беҳтарин. Ҳокимҷон, хуш омаден. Ми овозам начаспа, ҳа яке часпид, нависем часпид гуфта. Шаҳри Туз Сити, салом алейкум. Ваалейкум салом, хуш омаден, шаҳри Туз Сити. Лайка монда аз бари бозӣ. Лайк, салом. Шаҳри Туз Сити, мада як ключ тиҳен. Дӯст, ҳама чи ҳаст, ключ нест. Шашлик шуда бошад. Ювентус қаб. Раҳмат, раҳмат барои одамое ки лайк мемонанд. Ба ман шудааст, 14та шуд. Хайр, нағз. Ҳамихе гапу корҳо, кани гап занетон. Шаҳри Туз канали мара дастгирӣ кунед ҳама каса. Шаҳри Туз Сити, ҳам таги ягон видеои ман коммент монед, албатта мешаванд. Сабрина коммент мондаги, Сабрина башавен, Сабрина шумода мешавад. Инҷа Тоҷик ТВ ҳастанд, Ҳокимҷон, Ювентус ҳастанд. Ҳамино башавед, албатта ино мешаванд. Коммент мондагианд таги видеоҳои ман ба чӣ мекунанд? Аз ҳамҷа ёфта мешаванд. Шаҳри Туз Сити гап нест. Ман шаҳри Туз рафтагӣ. Шумо аз шаҳри Туз? Шаҳри Туз Сити? Мо 44 чашма тамошо рафтагӣ будем. Падару модару ҳама каса зиёрат рафтагӣ будем. Муродулло Бобоев, салом апаҷон. Ваалейкум ассалом. Ҳа, хушрӯ шудам. Майли, майли. Кӯдакои ман нон рост карда истодем. Муродулло Бобоев, хуш омаден. Муродулло Бобоев, лайка гирен. Раҳмат. Шаҳри Туз Сити, бале. Ҳома рафтагӣ. Сахт дур. Ҳами ҳозир мо Панҷакент ба шаҳри Туз аз Душанбе ҳами то Панҷакент бар ин роҳ, хай роҳи ҳамвор. Мо ҳами аз худи Панҷакент, аз ин тарафи Тоҷикистон ба вай лаби Тоҷикистон рафтагӣ будем. Тамошо. Муродулло бо саломатӣ чӣ хел ҳамаш зур чо карда гаштагед, апаҷон. Саломатӣ, нағз, раҳмат, худо ба шукр. Ҳаминҷа гаштем. Тарсида аз хона намебуроем. Дарвозаҳо маҳкам, кӯдакҳо қатида хона. Мария Гигилио. Добро пожаловать, Мария. Дӯсти ман тоҷикӣ намедонам, ман ҳозир ягон чи смайлик мемонам. Мария ба. Мария. Ҳамхе сад саломат бошед гуфта истодаем ба фикрам, Мария. Ассалом, Саид Кӯлоб. Ассалом алейкум, салом, хуш омаден, Саид Кӯлоб. Муродулло, номи программетон чи, апаҷон? Ҳамин программе ки эфир мекунам, Муродулло, чи ҳозир мегӯям, се қати будя. Майсрин. Саид Кӯлоб, сабсиствара биқаб. Раҳмат, раҳмат, Саид Кӯлоб. Сабсиства кардем? Мария омаданд. Саид, ина ба канали асосим омадам. Раҳмат, Саид Кӯлоб. Хуш омаден. Шаҳри Туз, Саид Кӯлоб, канали мара сабсиства кунен. Саид Кӯлоб, амо афсонаҳои як-як сабсиства кунен, бо як кӯдакошон гӯш мекунанд. Маҳфили Нур 2020. Салом алейкум, айноми ғарибо. Ваалейкум ассалом, Маҳфили Нур, хуш омаден. Муродулло Бобоев, апаҷон, Саид Кӯлоб, шаҳри Туз, дро коммент мон. Коммент монен, шаҳри Туз, чӣ мекунам? Албатта мекунанд. Саид Кулоб бисёр бачаи хуб ҳастанд. Каналашонам аз ман фақат гӯш мекунанд. Саид Кулоб, Муродулло, эфиратон часпид, апаҷон, чӣ гуфтед? My Streamcast, программаи номаш My Streamcast, менависем, мебурод. Муродулло, я Пенза, ман ҳаминҷа. Раҳмат. Пензаҷон, Саид Кулоб, Ювентус ма будам, апаҷон, чор канал хати лайк мондам. Ҳа, раҳмат, раҳмат, Саид Кулоб. Ман ҳайрон шудам, Ювентус одами нав, Маҳфили Нур, маим насиҳат 2020. Ҳа, раҳмат, Маҳфили Нур. Ман доимо насиҳат 2020 ба эфирош ба иштирок мекунам. Раҳмат барои дастгириятон, дӯстони азиз. Курган Теҷи, салом. Валейкум салом, хуш омадем, Курган Теҷи. Мо ҳаминҷа ҳозир карантин, хона ба кӯдако мактаб не, ҳама хона шиштем. Пенза апа созӣ, Саид Кулоб гуфта истодам, Пенза апа созӣ. Кургамарам эфир дом, брато, ба панҷ канал мешам. Курган Теҷе гуфта истодам, модар. Имшаб ба хобам омад як коса шир бар даст. Он косаро гирифтам, чун тифлакони ширмаст. Дидам, ки мурғи абрӯш бо меҳр пар кушода, дар лонаҳои чашмаш акси маро ниҳода. Мӯҳои шабрангаш чун дуди шаб дамида, рухсораҳояш гулгун чун себи наврасида. Он боли мижаҳояш гоҳе ба ҳам биёяд, дар бозгашти пилкаш гӯӣ ки шаб кушояд. Ман модарам бидидам, гӯӣ ки сер гаштам, дар банди оғӯши ӯ чун тифли шир гаштам. Ин субҳ ташна ҷаста ӯро ба худ надидам, чун рӯз нури маҳро бар ком дар кашидам. Саид Кулоб апа, шеърро ай куҷо хондестен? Ҳаминҷа модаре ки ёд кардем, ҷоякошон ҷаннат шад, падару модарама. Ин қадои фотиҳа мекунам, бо ҳамихе китобчаҳо мехарам, хонда мешинам. Валейкум ассалом, Шукрона, хуш омадем. Саид Кулоб, Шукрона хоҳар, алейкум салом. Ҳалоли модар, қафои хона, чашмони сед равони Саид Кулоб, модар ғарибия. Модаро солҳо гарчанд пират кардаанд, модаро ёди ҷавонӣ мекунӣ. Дар канори хонаи хилват маро ҳамчу дар гаҳвора бонӣ мекунӣ. Апа, часпинеҳо да ғарибиюм, апаҷон. Худо хоҳад, мебиёен, раҳо кушода шавад. Ҳамаи ғарибо биёянд. Пӯпаки гаҳвораю гаҳворапӯш мондаанд осор аз дастони ту, зарра зарра рӯи он афтодаанд ламъаҳои нур аз чашмони ту. Мерасад чун бӯи гулҳои баҳор бар димоғат бӯи тифлиҳои ман. То кунам бозии хуморат бишканад, мекушоӣ боз дасту пои ман. Мавҷҳои алла меояд ҳанӯз аз шаби то субҳгаҳ бедори ту. Дасти гаҳворачӯб мешавад такрор дар пиндори ту. Ҳамраҳи гаҳвораи дар забонат мондааст, аз бисотат модаро сармоя не, тифлиҳои кӯдаконат мондааст. Раҳо кушода шавам, ман намеём охи. Чӣ хеле? Чӣ ба намебинӣ, Саид Кулоб? Як хирача 2005. Ассалому алейкум. Валейкум ассалом, хуш омадем, як хирача. Ҳаждом лайк, раҳмат барои лайк. Шукрона влог теҷе, беҳтарин суханҳо. Раҳмат, Шукронаҷон. Як хирача, сози хуби, иншалло. Хуб, раҳмат, як хирача. Саид Кулоб, хирача, алейкум салом. Саид Кулоб, ҳаминҷа хуш омадед гуфта истодем. Маърака ва дар таги дар рост истодем. Хизмат карда истодем апашон ба Муродулло апаҷон. Номаша баъди эфиртон комментарий ман ба нависед. Ҳа, номи ҳам программая, албатта менависам. Агар ҳамун комменти ман ба нависен, ки нависен гуфта, ман фаромӯш мекунам, Муродулло. My Stream Cast буд ба фикрам. Я хирача, хуш бошӣ. Раҳмат. Нозир Ден. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед, Нозир. Барно Бобоева, салом, чӣ хелен, созен ҳамакаса? Раҳмат, апаи Барно, ба фикрам, шумо аз ман калон. Хушомаден, дар эфирҳои апаи Шаҳло медидамтон. Хушомаден. Яхирача, акаи Саид, сози? Саид Кулоб, алейкум салом ҳаматонда. Саид Кулоб, хирача меша, шумо соз? Нозир, шумо чанд сола, чанд кӯдак доред? Нозир, ман 82 соли таваллудам, худо ба шукр, ду духтару ду писар дорам. Яхирача, валейкум салом ва раҳматуллоҳи баракотуҳу. Спам рафт чиятон, яхирача. Саид Кулоб, Барно апа, мешава, соз, худтон созен, апа? Яхирача, алҳамдулиллаҳ, соз, иншоллоҳ. Албатта, менависам. Чашмаи Нозир апашла куртаҳои милли. Ассалому алайкум, апаҷон. Нозир, фаҳмидем, ман чанд сола, чанд кӯдак дорам? Метарсам, эфирам начаспад. Валейкум ассалом, куртаҳои миллӣ, хуш омаден. Барро бобои ман фикр кардам, ки шумо рӯзи менависам. Куртаҳои миллӣ, 20-ум лайк, раҳмат барои лайк, шукрона. Шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед, апа? Ман дар Саид Кулоб. Куртаҳо апа, алейкум салом. Барно Бобоев, мешад, соз, Саид. Нозир апаш бидаем. Муродулло Бобоев, соз бошен ҳамеша. Саид Кулоб, апаи Барно, ҳамеша соз бошен. Модарам чун ту фидокору вафодор куҷост? Пурсафо чун дили ту чашмаи анвор куҷост? Сари гаҳвораи ман бистару болини ту буд, ахтаре чун ту дар ин гунбади даввор куҷост? Гарди хоки раҳи ту давлату дунёи ман аст, беҳ аз инам шафу толеъ куҷост? Сӯхтӣ аз ғаму андӯҳи ятимон умре, чун ту хуниндилу ҷон ҷигархор куҷост? Ҳамаи роҳату осоиш аз бахти ман аст, беҳтар аз ту ба ман иқболи сазовор куҷост? Дили ӯ саг надора. Барно, каналатон чӣ? Ман намедонам, шудагӣ ё не, дар шумо подписаться кардагиам ё шумо канал надорем, ки ман ягон бор дидагӣ набудам, фақат дар эфири апаи Шаҳло мебинам шумоя. Коммент нависем, ман шавам шумо ба Барно Бобоева. Саид Кулоб, канали мара ҳамдурои саг надора. Куртои миллӣ, бои хуш бошен, бои хуш бошен, гуфта истодем. Куртаҳои миллӣ, доим ман каналатон медаром, лайк мемонам, тамошо мекунам, фақат коммент навистам ба ҳамин связи Тоҷикистон камтар ки суст ҳаст. Менависам, хе загрузка рафта хоб мерад, кай вай шавад. Яки доим бо колокольчик шудагӣ ман ҳама ба мебиёд, сообщение мебиёд, медаром. Кани гап занен, чӣ навигариҳо? Барно бобоева, не, апа, ман канал надорам. О, канал надорен, а, Барно Бобоева? Куртои милли, касе ман намешавад, як комментария монед, ман мешавам. Аминҷа Сабрина буданд, дар канали ман коммент монданд, ки шаванд духтаро, ман мешавам гуфта. Куртои миллӣ, агар ҳамон Сабрина ёбен, шавен, бо мешавам шумо. Беҳрӯз Шукуров, салом. Валейкум салом, Беҳрӯз, хуш омаден. Барно Бобои, Саид, яке сагтон нагазад. Куртои миллӣ, раҳмат, апаҷон, ҳеҷ гап не. Куртои миллӣ, номатон нагуфтен, а, куртои миллӣ? Як чистон мегӯем, ёбетон, дӯстон. Басир 91, салом ба ҳама дӯстон. Валейкум ассалом, Басир 91, хуш омаден. 21-ум лайк, раҳмат барои лайк, хуш омаден, Басир 91. Дарси забони русиятонро тамошо кардам, бисёр духтарчатон нағз баромад кардагӣ. Чистон. Кист он кас, ки шири софу лазиз ба шумо аз ҷигар расонду чашон? Баҳри осоиши шумо аз хоб хест, гаҳвораи шумо ҷунбод, шустушӯ карда дасту пои шумо, аз муҳаббат ба ҷои пок шинонд? Аломати савол. Барно Бобоев, салом, апаи Басир, созен шумо? Барно апаҷон, не, надора саг, биёин кам. Басир, рӯзи ҳама ба хайру шодӣ бошад, раҳмат, Басир. Саид Кулоб, Басир апа, алейкум салом, хуш омаден, Саид. Басир, раҳмат, шумода муборак бошад. Беҳрӯз модар, ҳа, офарин, Беҳрӯз, ёфтен. Басир, раҳмат, ман соз. Саид, Барно ва дигарон, раҳмат. Куртои миллӣ, номам Мунира. Ҳа, Мунираҷон, номи хушрӯ. Саид Кулоб, эҳ, дальше ша нахон, албатта, очаҷон. Намехонам дига, бас гап менависем, ман мехонам фақат. Барно Бобоев, модар ба фикрам. Ҳо, модар. Муқаддас Давлат ва модар, офарин. Муқаддас Давлат ва сози, апа, хуби, кӯдако созанд. Соз, Муқаддасҷон, шумо чӣ хе? Як як коммент менависем, ҳозиро нестен да комментҳо, бо як як медидам ҳамҷа. Хуш омаден, Муқаддас бону. Ман ҳаминҷа тарзда эфир карда истодем, бо начаспад гуфта. Намедонам чӣ хе, ҳозир карантин, ҳама хона шуд, барои ҳамин интернетҳо вай шуд, загрузка ки инқадр соз нест связь. Дина 300 сум гузарондам, ҳичи, боз загрузка рафта хоб мера. Муқаддас, сози, апа, хуби, кӯдако созанд. Соз, раҳмат, Муқаддас, саломат боши, апаҷон. Ташаккур, Муқаддас. Саид Кулоб, ягон чӣ нависем, дига шеър намехонам. Кулоб Саид сагшоно бастанд барои барно шудан канали Саид. Беҳрӯз, як моҳ ба чанд сум мегузаронем? Ҳар хел, Беҳрӯз, 300 сум мемонам, як хел вақт як ҳафта мерад, як хел вақт 2 ҳафта. Связь суст бошад, бо зиёдтар мерад, 3 ҳафтаам мерад. Бо як хел вақт тез тамом мешавад. Намефаҳмам ман, Вавилон вая. Барои интернет Вавилон нағз дар ҳамин ҷоҳои мо. Селу вай гирифтам, тамоман кор накард. Муродулло, ҳар куҷо рафтам, сари болоям аз номи ту буд, манзили мурғи хаёли ман сари боми ту буд, роҳи ман сад ибтидо, охир ба фарҷоми ту буд, шаҳри ман, шаҳри азизи ман, дилу ҷон Панҷакент. Раҳмат, Муродулло, офарин. Як ҳамхе шеъро нависед. Саид, э шеър бихон, апа. Ман гуфтум, чистона далчеша нахон. О, чистон худаш ҳамиқа буд, Саид. Тамом, барно бо мерам, насиб, Саид ако. Чистон ҳамухтара буд, ки ёфтанд ку ҳама каса. Тифл мондам аз ту, модар, рӯи ту дар ёд нест, қомати ту, чашми ту, абрӯи ту дар ёд нест. Барно бо мерам, насиб. Беҳрӯз, шумо куҷо, ба Нигнот ба ё Панҷакент ба? Ман дар Панҷакент, Беҳрӯз, Панҷакент зиндагӣ мекунам. Нигнот мо вай рафтем. Ма дар Панҷакент. Куртаҳои миллӣ. Намози шом ғарибирӯ ба ман кард, дилам ҷавлон заду ёди ватан кард. Надонам, падар кард ё бародар кард. Саид, ин телефоне, ки дар дасти мову шумо ҳаст, сабуктарин чизе аст, ки дар ин дунё дар дасти мо аст. Шояд фардо дар охират яке аз вазнинтарин чиз дар дастмон бошад. Пас, хоҳарон ва бародарони исломӣ, давомаш мувозиби навиштаҳоятон бошед. Саид Кулоб, албатта. Беҳрӯз, якта шеъри Нигиная хонед. Кадом шеъри Нигиная? Дар лаби обия? Ана, духтарчи ман гул овард. Садбаргои мо ҳам хушрӯ гул кард. Бахшид умри мемонем. Ба фикрам, часпид. Саид Кулоб, ай ҳама дар як салавот хонем, морам савоб мегирем, шуморам, апаҷон. Хо, салавот ҳозир мехонам. Шукрона влог, ҳай, апаҷон. Раҳмат, Шукронаҷон, барои дастгирӣ. Беҳрӯз, хонед. Шукрона апаҷон, морам хабар гирем. Як Пенза. Муродулло бобои, шукрона, маро хабар гирем. Муродулло, ёд кардум Панҷакент азима, апаҷон. Худо хоҳад, мебиёем ҳоли. Обод бошам, апаҷон. Ҳамакаса хуб ҳастед, иншоалло? Хуб, раҳмат. Куртаҳои миллӣ. Шукрона, хабар гир. Тоҷик чекин, салом. Валейкум ассалом, Тоҷик Кетчин, хуш омаден. Як Пенза. Рӯз Камол, овоз я мебиёд, я не. Пенза нависед ку. Кани нависен ба кӯдако. Овоз чӣ хел? Камол нависед ку. Аллоҳумма бика асбаҳо ва бика амсайно ва бика наҳё ва бика намуту шур. Саид Кулоб навистан гирем ҳамхе. Саид Кулоб тарҷума. Бор Худоё, ба амри ту субҳ кардем ва ба амри ту бегоҳ кардем ва ба амри ту зинда мешавем ва ба амри ту мемирем ва ба сӯи ту зинда шудан аст. Албатта. Дунё дунё дунё. Алейкум ассалом. Хуш омадед, устози азиз. Ҳам каси устоз нагӯд, нагӯд, ман устоз мегӯям. Саид Таҷи, алейкум салом, хуш омадед. Муродулло чо кард? Зедапаҷон, чи ҳамиҷа шиштем. Дунёи забонҳо 25-ум лайк, раҳмат. Дунёи забонҳо, Саид Кулоб, алейкум салом, дунёи забонҳо. Хуш омадед, муаллими азиз. Аз бари боло гузарем. Шумо бародар мешем ба фикрам ба ман. Ҳамхе. Рӯҳи намоз. Зи хашму кинаву аз шаҳвату оз ба ҷон тоҳир бишав, вонгаҳ вузӯ соз, ки ҷони худ агар тоҳир насозӣ, агарчи дар намози бенамозӣ. Шӯи мӯъминон ҷони намоз аст, ки дар маънӣ дари рози ниёз аст. Мусаллиро фалоҳ андар хушӯъ аст, усул ин асту вон дигар фурӯъ аст. Алоиқро биафкан дар паси сар, чу афкандӣ бигӯ Аллоҳу акбар. Қироат чист? Бо ҳақ роз гуфтан, ниёзи хеш бо ҳақ боз гуфтан. Нахуст аз сидқи дил бархон Самадро, сипас гӯ қул ҳуваллоҳу аҳадро. Ҳузури қалб бошад шарти ин кор, агар дорӣ, вагарна рав ба даст ор. Бибур аз халқу бо ҳақ гир пайванд, чу Ҳайдар иқтидо кун ракъате чанд, ки пайкон баркашидандаш чу аз пой, наҷунбид аз ҳузури хеш аз ҷой. Басе хуфтӣ, дигар бархез аз хоб, намозат то нагардад фатҳ дарёб. Худовандо, ҳузуре бахш моро, иҷобат кун ба фазлат ин дуоро. Алейкум салом, шаҳри Туз. Ман боз омадам, хуш омадед, шаҳри Туз. Дунёи апаи Пенза, то охири эфири шумо будем. Дунёи зал, саломат бошед. Нуриддин Давлатов, салом. Валейкум салом, хуш омадед, Нуриддин Давлатов. Шодӣ, шодӣ. Чӣ гапу хабар? Тоҷикистон да апа. Тоҷикистон тинҷӣ, касало соз шудан, хурсандона. Беҳбудӣ ҳаст. Беморое ки дар хонаҳошон лечение кардагӣ камтар вазмин, ҳамноям ҳозир лечение табобат карда истодан. Нуриддин Давлатов, омадем. Хуш омадед, Нуриддин Давлатов. Хуш омадед, раҳмат барои дастгирӣ. Беҳрӯз, шумо хонатон Терешкова ба. Ҳо, Нуриддин ку ки мана мешиноса. Нуриддин гап занед. Ман доимо медаром Нуриддин Давлатов канали шумо тамошо мекунам. Саид Кулоб, алҳамдулиллаҳи атъамани ҳозо ва разақанаҳи мин ғайри ҳавлин мини вало қувватин. Ташаккур, Саид. Шаҳри Ту сети бародаро, ба канали ман ҳам подписаться кунед. Ҳама кас албатта. Саид тарҷума. Ситоиш аз они Худоест, ки ин хӯрокро ба ман дод ва рӯзиам кард онро бе таноиву тавоноию қудрате аз ман. Офарин, Саид. Нуриддин, алейкум салом, Нуриддин. Созен ҳама каса. Сайд созӣ, Саид. И куртаҳои миллӣ нав омада шудай ку. Диля Ҷобирова, салом алейкум. Алейкум ассалом, Диля Ҷобирова, хуш омаден. Раҳмат барои дастгирӣ, доим коммент мемонен, дастгирӣ мекунен. Раҳмати калон, Диляҷон. Саид Диля, алейкум салом, дунёи забонҳо. Апаи Ситорамо, ман то охири эфири шумо низ меистам, аммо овозро мекушам, лекин ҳамин ҷо мемонам, кор дорам. Барои дастгирӣ ҳамин апаи Ситорамо. Раҳмат, дӯсти азиз, раҳмат барои дастгирӣ. Ташаккур, ки дастгирӣ мекунен. Хатлон Ленд, салом, лайка гир, апашка. Раҳмат. Канали мара дастгирӣ шаҳри Тусете номи канали ман. Хуб шуд аз шаҳри Тус. Диля ҷой 28-ум лайк. Раҳмат, Диляҷон. Диля Саид, раҳмат, Саид. Хатлон, алейкум салом, хуш омадем, бародар. Диля, саломат бошен. Саид, саломат бошен. Диля, Хатлон эфира куштӣ. Саид, биёин канали марам, санг саг надорем. Канали Саид Кӯлоб албатта дароен, тамошо кунем, видеоҳои наворои нав беҳтарин дорам. Саг надорад каналашон, намегазад. Хатлон эфир доштен? Ман ба сообщение мебиёеду, ман надаромадам, худам ки эфир доштам. Сабрина теҷи офика камен ман. Нуриддин, ключ битен. Нуриддин, дӯсти азиз, ключ дода наметавонам. Намедонам барои чӣ. Пештар мешуд, ҳозир намешавад. Аз Яндекс даромадан дар кор, Яндекс вай намеша. Омина бону, ин худи Аҳмадҷон тед? Не, як тиштед барои Аҳмадҷон. Биё, никола салом ключ битен. Ин шаш кас нависен. Бо кӣ бошад ки? Палкомдаги офрои. Ам кухня бавай кунед. Овоз чӣ хе? Овоз рафтааст. Нуриддин, маҳкамиш кардан чой ключа. Намедонам, ҳамхе маҳкам мекунам? Чӣ кор кардан дар кор барои кушодан? Нуриддин Давлатов. Папатон спам рафт. Саид Кӯлоб, Аллоҳума рабба ҳозиҳи даъвати томмати ва салоти қоимати ба Муҳаммад васила ва фазилатро бидеҳ, ӯро ки ваъда додаи ато намо. Ҳамин вая, ҳамин сурая писарчи мадуд карданд. Ҳар саҳархӯрӣ, баъди саҳархӯрӣ аз ин мекунанд. Нуриддин, вая айдаро дара настройка ҳамаи ключа мардум. Вая айдаро даро настройка ҳамаи ключаро гир ай мардум. Яндекс дароям, Нуриддин Давлатов. Яндекс даромада ключа гирам ё чӣ хе? Ключаи ман гирифтагӣ ба фикрам, да ҳеҷ кас ключ додагӣ не. Чӣ? Ҳозир худам ключ дода наметавонам, пештар метавонистам. Диля, апаҷон, ҳама эфирҳоро мебинам, шуморо дастгирӣ мекунам, лекин ҳозир эфирда занако кам. Пенза ҳаминҷа, яй Пенза, ин Зебнисо ҳаминҷа гап занен, гап мезананд. Али танҳо, ман ҳаминҷа дем, модариҷон. Раҳмат, Али танҳо, раҳмат барои дастгирӣ. Ино барои Пенза ҳам ҳаминҷа, Мафтунаам ҳаминҷа монда истодааст. Наменависаду гӯш мекунад. Барои ҳамин қакани нависен. Диля, Саид, бачарам одамхӯр нестанд, албатта, апаҷоно. Ҳа, рост. Шорух, ассалому апаҷон, ман омадам бо лайк. Раҳмат, Шорух теҷе. Валейкум салом, хуш омаден. Раҳмат. Майли, ҳеҷ гап не охи. Бо гул мебиёрам ман. Аҳмадҷон. Писарчи ман саатбарга хӯрдааст. Шоҳрухтеҷи зан ҳастанд, Диля Ҷобирова, фақат ки номи бачашон навистагӣ. Валейкум ассалом, Шоҳрухтеҷи. Саид Кӯлоб, апа майли, панотон ба Худо. Аллоҳ нигаҳбон, ман рафтам. Раҳмат, Саид Кӯлоб. Ба Худо, Шоҳрух апа, алейкум салом. Назирабону, хуш омаден, аз бари боло гузаред. Сози апесторабону, бачаҳо соз. Соз, раҳмат, Назираҷон. Шумо чӣ хел? Юлия, не, Саид, барои дастгирӣ апаам мегӯм. Раҳмат барои дастгирӣ, Дилаҷон. Шоҳрух, раҳмат, апаҷон. Ман ҳамин Шоҳрух Назирабону ном дорам. Диля? Ҳозир 10 кас тамошо доранд. Ин ҳам ман ҳастанд, барои дастгирӣ мебиён. Пензаям зан ҳастанд. Ё балкон тамошо доранд. Саид Куломаро фаромӯш насозем. Саг надорем, охи бигазатона. Сарвиноз спортсменка 29. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Сарвиноз, хуш омаден. Раҳмат барои лайк. Мана Сарвиноз бону омадан. Шоҳрух, худо ба шукр, апаҷон. Соз бошен, илоҳӣ. Назира, ҳозиро видео намепартоен. Ҷимҷид шудагиам. Сарвиноз спортсменка, хуш омадем. Кани гап занен, чӣ кор карда гаштен, чӣ ҳол дорем? Саид, апаи Назира созен, хуб? Саид пурсида истодааст. Сарвиноз, созен, апаҷон. Соз, раҳмат, Сарвинозҷон. Сарвиноз хоҳар алейкум. Саид мегӯям. Ки ман Муҳаммадҷон чӣ? Ё на. Диля, алейкум салом, Сарвиноз, Сарвиноз, зинда бошен, аки Саид. Инҷа забонҳои англисӣ овозо паст карда мондагӣ. Сарвиноз созен, апаҷон, Диля. Саид Кулоб ханда. Гашта Саид чӣ куне? Смайликои оҳистака гирӣ. Э э э э э. Хе накуне. Э. Роғани мошинаи тамом накуне. Омина бону боло моне гитава. Маҳкам, данаш маҳкам? Болоро хон, апаоли. СМС болоро хон, апаоли. Кадом? Ки нависа? Зинда бошен, аки Саид. Ҳа, апа, ман сразу рафтам, ки спортсменкош омадан. Ами сари роҳ давим назананд. Телехранитель инҷа эфирда. Чӣ бачагир? Часпид? СМС болоро хон, апа. Хондам. Насиба Муродовна, ҳамакаса салом. Насибаҷон, хуш омадед. Хуш омадед ба бону. Модар соз охи? Салом гуфтен модар ба Шоҳрух. Часпид, чӣ шуд? Диля, раҳмат, Сарвиноз, ай шумо пурсем, Саид. Насиба, алейкум салом. Тоҷик ТВ, обо, ман омадум бо. Хуш омадем, Тоҷик ТВ. Сарвиноз, шукр, соз, раҳмат, апаҷон, зинда бошен, Сарвиноз. А, салом. Саид, Насиба, апа созем, Саид, хуш омадем. Диля, Насиба, ва алейкум салом, хуш омадед, Шоҳрух. Соз шид, апаҷон. Ҳа, соз шуд, Шоҳрух. Насиба, Саид, ҳаминҷа. Худа ҳастӣ? Насиба пурсида истоден, Саид шумоя. Саид ошои бо мазза мепазад. Оша агар мардакҳо пазанд бо мазза, оз инҷа ош мепазад. Меҳмон Шоҳрух ова. Саид, ҳаматон лайка монем, манам фаромӯш насозем. Раҳмат, Саид. Албатта хабаргирӣ мерем, Саид. Фаҳмиден, Саид, гап мана? Саид, Насиба апа меша, шукри Аллоҳо ҳастум кам кам. Сарвиноз спортсменка, админка, шумо чанд солаен? Сарвиноз, ман соли таваллудам 82, писар. Ман калона, Сарвиноз, ба фикрам. Шоҳрух ош мардак мепазад, ҳолам оши тӯй монандай. Ҳа, бароям қа мегӯям, ки ҳозир Саид ош мепазад. Бегоҳи ифтор ба Аллаҳ нигаҳбон. Бори дигар салом, ман нав баромадам, хон одам омад, ҳамитон хубен дигар. Раҳмат, Аллоҳ нигаҳбон, хуб нағз гаштем, Саид. Апа, ош гап дора. Як оши сер гӯшти, сер равған, як ба яки панҷакентӣ. Мо тоҷикем, салом бо лайкаш. Раҳмат, мо тоҷикем, хуш омаден. Ман доимо эфирҳои шумо мерам дар роҳи дастгирӣ. Беҳрӯзҷон, китоби дар, салом алейкум. Ғарибо. Саид, Аллоҳ нигаҳбонатон. Хуш омадӣ, раҳмати Аллоҳ ба шумо. Шумо созен, мо тоҷикем. Ситора, мо созен. Соз, раҳмат. Фирӯзабоно, шумо чӣ хел? Ман ба фикрам, калонтар аҳаматона хоҳар гӯям бо хубтар. Насиба, суратша сарсида кун. Саид, Диля, Соима, салом, сози, апа, хуш омадӣ. Мо тоҷикем. Хо, манам барои ҳамин даромадам. Раҳмат, раҳмат. Мо тоҷикем. Сарвиноз, алейк салом, хуш омадин. Акай Беҳрӯз, хуш бошед. Саид агар оши як ба як накунад, Сарвиноз спортсменка мекӯбад. Саид, апа, оли ҷурғоти тоҷикӣ кардам, ягон сайтона намедонам, агар не, роид мекунам, ки чӣ хел шудааст. Саид, охи номерои ген, ман чӣ кунам? Ватсап дорам, имо дорам. Беҳрӯз, китоби дар, хуш бошӣ. Сарвиноз, Ховарҷон, ҷурғота да куҷо кардем? Шир харида кардем ё чӣ хел шир дорем? Сарвиноз, хуш бошӣ, гуфта истодем. Мо тоҷикем. Апаи Дилаҷон, чӣ хел шумо? Алҳамдулилло. Салом алейкум, ҳамшаҳрӣ. Ваалейкум ассалом, алҳамдулилло, хуш омаден. Шумо аз тарафҳои Айнӣ, ба фикрам, а? Алҳамдулилло. Рӯза, хуш омадӣ. Насиба апа, аку иш шаб шакароб мекунам, пага ош мекунам, ба Худо. Шакаробам соза, ёхи Саид, хӯрданӣ мерем. Аллоҳ нигаҳбон. Ҳа, Дилаҷон, созим, мо созем. Насиба, кира сайт рецепта гап зан. Ҳа, рецепта вай Шорухҳо айман чунин, апаҷон. Ҳа, ман ба фикрам, калон. Мо тоҷикем. Обод бошем, апаи Диля. Саид апа, канали каналам даро, номером ҳаст, ватсапам ҳаст, иморам ҳаст. Албатта, медаром, мегирам. Саид, алҳамдулиллоҳ. Не, апа, аворух нагуфтен, алҳамдулиллоҳ. Насиба, шаб шакар мекунам, биёед. Саид Гулоб, раҳмат барои сообществоҳотон. Манам имрӯз шакароб мекунам, заказ кам. Назира, шакароб, шакароб гуфтем, манам хезам, ҳозир шакароб кунам. Насиба, ба Худо ку, ай ҳамин шакароб кунера ман дигар шакароб намехӯрам. Бобо, шакароб кам мекунам. На, Насиба, бо шумо медонед. Диля, Фирӯза, гаштен, ҳозирам Рамазон. Ҳа, апаҷон, будем ку. Ҳа, духтарам мешен. Ман калон охи. Сарвиноз, не, гуфтам, яке калон набошем, ки одам ким чихе. Мо тоҷикем. Эфиртон соз, интернетон нағз шудааст. О, 300 сомон мондам, ин қаҳак соз мешавам, мечасба, ин қаҳак соз анамхе. Саид Гулоб, ҳа, гарм, апаҷон, азоб намекашам, ҳама хӯрока пухта метонам. Ҳа, чӣ хел нағз, Саид, мо тоҷикем. Ҳо, апаи Диля. Насиба, через день шакароба. Ва, Насиба, кӣ мехӯра инқадр шакароба? Амин шакароба як чи нақл мекунам. Ман дар Душанбе бисёр зиндагӣ кардагӣ, шакароб ҳами тобистон ҳар рӯз шакароб мехӯрдем, вышивка мезадам. Ба якта дугонама очашон чӣ карда меомад, шакароб тайёр карда меомад, Ситора нағз мебинад гуфта мехӯрдем. Баъд яке шӯ кардам Панҷакен, инҷа шакароб табақи чӯбин хел надорам, ба ҳами хел шакароб ба ҳавасам мерафт. Баъд як рӯз кардаму хӯрдем. Хуштомонам гуфтанд, ки баъд як бор нахӯрдам, дуюм бор кардам, нехӯрдам. Баъд маъқул шуд. Ҳарчи вақт мегуфтанд, як шакароб кунем. Баъд очам, Худо раҳматӣ, як табоқи чӯбин овардан аз Душанбею доданд, ки шакароба нағз мебинию хелин шакароб карда хӯр. Ҳолиам ҳамун табақи чӯбин ҳаст, ҳамун видеоҳом, роликомам ба ҳаст. Чӣ мекунам, доимо шакароб карда мехӯрам, кӯдакомам нағз мебинам, худамам нағз мебинаму Панҷакент иқа шакароб намекунанд, ростӣ. Интернетон ҳо қиматӣ шуд. Занг гирам, гуфтам, хато рафта. Ҳо, фаҳмидам, занг гирам, азоб намекашад. Нағз ку, ягон арӯс меёбем. Саид Барно бо Сарвиноз, таваллуди шумо чанд? Саид Кулоба, апаи Насиба, хонатон як. Барно апаҷон, 2001, оли кӯдак охи. Мо тоҷикем. Вайфай гирен, арзонтар мешавад, 300 сомон қимат. Душанбе ҳаст гуфтану мо ба нест вайфай. Аллоҳ нигаҳбон. Ситорамо, шумо Тоҷикистон даен? Ҳо, Аллоҳ нигаҳбон. Ман дар Тоҷикистон, дар шаҳри Панҷакент. Ҳамин вайфай бошад, соз ки телевизор ба монда метавонам. Оли Саид чӣ кунам, номерошона гирам. Ҳамин телевизор ба ман метавонам, Саид, чӣ ҳамин ютуба қӯшӣ кардан, ҳамиша сарфам намерам ки кунам. Насиба, шавҳарам нағз мебинам. Ҳа, фаҳмо. Манам нағз мебинам, дила. Шорух теҷи, зан ҳастем, зиндагӣ мекунӣ. Ҳо, Шорух теҷи, зан. Тоҷикистон не, ин кас дар Россия. Сарвиноз, ҷурғот чиай? Ҷурғот ин ҳамин кефир. Барно бобои майда будем, Сарвиноз. Валиҷон, апа Фирӯза, салом. Валиҷон, салом гуфта истодем, мо тоҷикем. Сарвиноз, Барно апаҷон, чандсолаем? Медонанд, ну салат мекунанд, ош ну неки шакароб, шакароб, қурутоб, қурутоб неки мекардем мо, очам мекардан, қурута об карда мепухтанд, пиёз қати равған меандохтан, мехӯрдем. Ин хе да худи ҳамин шаҳри Панҷакент кам мекунанд. Ҳозир хайбо ҳозир мекунанд. Ҳамин ман бар ин Душанбе рафта хӯрда омадагиҳо мекунам. Ман табиқи чӯбин дорам, фақат мекунам, ҳамсоя ҷамъ мешем, мехӯрем. Саид меҳмонӣ, Валиҷон, диле, салом, хуш бошен. Барнома 1907 барнома майда будем ҳоле. Насиба, ҳамшаҳри очаи ман, апаистора. Сарвиноз, фаҳму апаҷон, Барно, ҳазорсола шавем. Панҷакент фақат оши палав мехӯранд. Ҳар бегаҳ оши палав, хуштомани ман худорам. Ҳар рӯз ош кунем. Сарвиноз, фаҳмо, Саид. Привет, лайв. Всем ассалому алейкум. Валейкум, Казак лайф. Намедонам, ӯзбекия кам-кам медонаму. Дорогой друг, хуш келибсиз. Добро пожаловать. Барномайли пурсен, Саид. Казак, алейкум салом, Насиба. Апай Ситора, нонои бамазза дорад Панҷакент. Ҳо, албатта, нонои бамазза дорад. Оши бомазза, оши Панҷакент ман сахт нағз мебинам. Мо бисёр ош карда мехӯрем. Сарвиноз, шакароба чӣ хел тайёр мекунанд? Сарвиноз, шакароба фатири варақин мекунем. Фатири варақин сӯзонака тавоқ чӯбин бар майда реза мекунен, аз болош ҳамин чакаи об кардагия ё ки қурути об кардагия мерезен, пиёз, баъд помидор, бодринг бошад, ҳамақа хушрӯ мешавад. Чӣ мекунем? Равғана сӯзона карда, равғани зард бошад, ҳамақа бамазза, ё равғани зағир мерезем, хел ҷаз овозаш бурод, ҳамақа бамаззатар мешавад. Мехӯрем, ҳамақа бамазза ки ин чӣ вақт ба нагӯен, бутун обои даҳанам рафт, рӯзам мешиканад ҳозир. Аллоҳ нигаҳбон. Панҷакент аз Ваҳдат чанд километр бошад? Аллоҳ нигаҳбон. Панҷакент худи қариби Ӯзбекистон, ҳамин Самарқанд қати ҳамсарҳад, ёнбаён меистад. Ваҳдат вай тарафи Душанбе, анча дур. Барномара меги, Сарвиноз. Насиба, дур аз Ваҳдат. Сарвиноз, ҷурғот кефирми? Ҷурғот ҳамун кефир баринди, шира мепазед, камтарак як ложка ҷурғота меандозед, ҷурғот мешад охе. Баъд чакка мекунед халта андохта. Сарвиноз, Сарвиноз, ҳа, апаҷони Барно. Ҳоло Сарвиноз, шакара да об меҷӯшонӣ, дар плитка, баъд нон реза мекунӣ, мехӯриш. Мураббои нонӣ мешавад, Саид. Аллоҳ нигаҳбон. Сарвиноз, шумо умри худтона дар Россия гузарондед. Сарвиноз, хабда Шорух, мон и хел намекунем, хеле дур аст. Нозанин, сечорум лайк. Раҳмат, Нозанин, хуш омадем. Барно апам гуфтан, Сарвиноз. Казак лайф, от меня дружеский пальчик вверх. Спасибо, спасибо, Казак лайф. Спасибо за поддержку. Нозанин, ассалому алайкум. Валейкум ассалом. Хуш омадед, Нозанин. Саид Колоб, алейкум салом, Нозанин хоҳар. Барно шумо. Насиба, апаи Ситора, боз гӯшта дарахти арча қатӣ мепазанд. Арча аст, як рӯз танурам ба нон кунам ва тандур кабоб мепазем. Роликашам мемонам ҳоли, Насиба. Нозанин, назметон ҳама каса нағз, раҳмат, Нозанин. Саид Кулоб, Сарвиноз, кам ҷӯшони шакароб намешавад. Сарвиноз, фаҳмо, апаҷон. Тоҷикистон равам, тайёр мекунен, апаҷон. Худо хоҳад, Сарвиноз, албатта, меҳмонӣ биёем. Нозанин, аки Саид, нағз мешумо. Сарвиноз, Нозанин, хуш омадем. Саид, мешава, худат сози, Нозанин хоҳар. Насиба, монед. Мемонам ҳоли албатта. Нозанин, хуш бошедтон. Сарвиноз, ҳозир ҳамин рамазонӣ ва ягон пухту паз мекунам, қа монда мешам, намефорад вай снимать кунам, монда вай канал мондану ба зур якта якта мекунам. Сарвиноз, шира пухта дамаши кир мекунем, ҳавайми ҳо анамо худи худаш ам дамашни ҷурғот ном дорад. Ва ё Москва кофта ёфтам, як бор Матсонни навистагӣ буд, Матсонни ҷурғоти худамон барем. Сарноз, гуфтум, ҷурғота айдаш дараб мекунем. Аки Саид, аки Саид, бо ман бовар кардиам. Сарноз, ба ин хел гапҳое назанед. Ранги кӯдакои ма Москва картошкаи да замин дида ҳайрон шуданд. Бобоша гуфтанд, ки ин картошка чӣ ба ин хел да замин маҳкам кардетон, таги хок картошкаоя? Баъд бобош гуфтанд, ки охир картошка аз замин мекунад одам а таги хок. Ҳа, мо магазин мегирифтем, гуфтанд кӯдакон. Ҳам хандидем. Смайликҳоя удалить кунанд, Саринозҷон. Дута хеле хандидем. Анмихе бачаҳома арасӣ овардам, азоби доданд, ки то инҷа ба одат кардана. Инҷа дута буданд, як духтару як бача буданд. У вас туалет далеко, мегуфтану ин мегуфтану вай мегуфтан. Бо ҳозир одат кардан, рафтан. Сарноз, биё канали марам. Сарвиноз, бо қариб очама пурсидаме, аки Саид. Насиба, бачаи ман мега, картошка на дереве растёт. Бачаҳои манам хеле Москва ба хиёл мекарданд, ки картошка ҳамин магазин мегирӣ, ранги либос, мисол, ранги материал. Омада инҷа дида ҳайрон шуданд, ки картошка аз ҳамин мегирифтааст одам. Саид ку, апа, ростӣ ман бояд душ мекунам, накам хай бирам нони гарм гирам. Раҳмат, Саид, раҳмат дастгирӣ. Саид, Сарноз, умеди ту набром эфир. Ҳоле ҳамҷа исти, инқадр суҳбат кунен қати Сарноз. Саид, фаҳмонен, ҷурғот аз куҷо, чакка чихе. Хандама гулҳо маҳкам шуд. Япенз бо омадам, хуш омаден. Яйпенза, яйпенза занг задан, апаҷон. Ҳеҷ гап не, ба ҳазур гап. Манам ҳамин рӯз дар эфири шумо ҳамин хандидем, чи интересно. Даромаданӣ будам, ки як вақт шавҳарам телефон кардам, ватсап хати гап задем, даром ки тамом шуд. Сарвиноз, хуш омаден, апаҷон. Насиба, о апи зебо. Сарвиноз, акаи Саид, чандсолаен? Пенза. Насибаҷон, сози, тинҷи, Аллоҳ нигаҳбон, дигар намеоен Россия сторамо. Аллоҳ нигаҳбон, худо хоҳад, тинҷ шавад. Мо чорта панҷта паспорти хориҷӣ кардем, бояд мерафтем, ки раҳо маҳкам шуд. Анакнун намедонам, чӣ гап мешуда бошад. Хуфтан, Сарвиноз, шумо дар куҷо ки хуфтан мехонед? Яй пенза, оҳи хуфтан, оҳи хуфтан. Сарвиноз, дар Америка ин чиз? Сарвиноз, ҳаҳа, апа истора бо Сарвиноз нарава, айдаш ҷурғо дарав куна бамеди. Ин гапҳо монда таги бало моне, даст ҷурғотковӣ мера. Сарвиноз, пенза, рӯза кушодед ми? Сарвиноз, аллакай рӯза кушодем? Сарвиноз, наз, апаҷон. Пенза, зинда бошен. Саид, Сарвиноз, ман 1998 таваллудам, 2 сол, 3 сол Сарвиноз калон будем. Сарвиноз, ака мешудаен. Бачаҳои ман калониҳошон 2006. Сарвиноз, шумо 2001, 5 сол майда. Сарвиноз, ман Южный Сахалин да, апаҷон. Ва шом шуд аллакай, а чихе, а тамоман дигар будааст. Ҳамин ютуб соз, ки ҳар кас аз ҳар куҷо ҳар хел соатҳошон. Мо ба ким кай пешин шуд, камтаре ки дига аср мешавад, шумо ба шом аллакай. Хуфтан, пенза, Сарвино навистан, хуфтан хона. Охи ино да ким куҷои дига буден? Соат 22:10 шуд ва Пенза Саидака созен иншоллоҳ. Саид бародарамо ҳастанд, 1998 таваллудашон. Пенза мода пешин. Ҳамо ба аср мешавад, як соат дигар аср мешавад. Сарвиноз панҷа ҳа моҳиҳои бомазза рӯй кун ва қамаям моҳи нағз мебинам. Моҳи бисёр Сарвиноз ҷои шумо Сахалин, Южный Сахалин. Южный Сахалин куҷо бошад? Тарафҳои ҳамун барфу ва ё харита ба? Тарафи Америка? Тарафи Америка ба? Европа? Харита дорем хони кӯдако ба? Саяпе се бор пурсидаам. Сарвиноз моҳи бомазза. Пенза Сарвиноз вақти эфири ман абёдай шумо да. Насиба шӯхӣ мекунам. Аллоҳ нигаҳбон, Худованд нигаҳбон. Ман нон мепазам, ситорамо иншоаллоҳ дастгирӣ мекунем. Раҳмат, Аллоҳ нигаҳбон. Раҳмат Сарвиноз барзи майли апаҷони Насиба. Як пенза не Саид навоз хондам додар боз занг задам. Сарвиноз ҳа апаҷон тарафҳои Приморский край. Тарафҳои Приморский край аҳа. Як пенза Насиба магазино ба чӣ гап? Магазино чӣ гап? Магазинои мо ҳама ҷо маҳкам, фақат бозор кушодагӣ. Та клеёнка барои рӯи столам гирам гуфтам чӣ нест. Ҳама ҷо маҳкам, фақат ҳамин хӯрокворӣ. Бозор кушодагӣ тамом. Пенза мода борон шамол се рӯз боз. Мо ба ҳамин қа офтоба ки гарм берун гулои садбаргои ман гул кардааст, ҳамқа хушрӯ. Насиба э нарафтам. Сарвиноз ман рафтам апаҷон саҳро рафта камтар ҷурқо дар дарё. Сарвиноз камтар ҷурғо даврида биёен барои Саид Коло пеши хона монда баҳр аст моҳиҳо калон калон бисёр дорад. Биёен ина моҳихӯрӣ ва ҳа Саид. Ҳамин чӣ вақт ки шуд баъди пешин ман кӯшиш мекунам ки пухтупазои ютуба пухтупаза тамошо накунам, чунки ҳавасам меравад. Насиба як пенза бо чӣ ба Насиба Сарвиноз апаҷон пенза ҳа обед буд. Насиба аллакай бегӯ. Зебнисо бегоҳ чӣ мекунем ифтор ба? Намедонам чӣ кунам ба худо. Ду хел хамир кардаму. Пенза хуш омадед Сарвиноз Саид. Апай Пенза созен Сарвиноз майли зинда боша ҳама каса. Хуш омадӣ Сарвиноз бону. Пенза ман моҳи хӯрданаша нағз мебинам, пухтанаша не. Ҳа, пухтанаш чӣ хел ҳама ҷо бӯ мегирад ку, ҳамин бӯш безеб. Али танҳо салом ба ҳама, ман ҳаминҷа даюм. Раҳмат Али танҳо Саид. Сарвиноз хоҳар мура хабар гирен. Пенза шукри Аллоҳ тинҷ ака Саид Али алейкум салом брат. Апай Пенза биё худум мепазам. Хел нагӯ Саид, ману Зебнисо дарра мерем моҳихӯрӣ. Чӣ хел нағз пухтагӣ тайёр гуфта. Магарам ози моҳӣ биёрам, моҳӣ пазам барои бегоҳ. Али танҳо гул дар болои каду, модари ҷӯ да ифтор бипаз манту. Ва раҳмат Али танҳо. Хе мекунем чи хамираш тайёр. Манту кунам, чӣ кунам, барақ кунам. Пензане модар медавем. Саид биёен меҳмон атои Худо. Медавем гуфтам гу Пенза. Пензаҷон қати медавем майхӯрӣ. Қамана моҳи нағз мебинам. Пухтанаш са пухнем дар даруни хона. Ҳаво гарм ки шуд берун ба мепазам фақату. Берун ба мепазам нағз. Нури дида тоҷи сар, омадагитон дарди сар гуфтеса. Пенза чӣ ба ихе мегӣ? Саи апа мантуда уже шумода дер шуд пухтанш. Ҳолиш 4:17 соат омо. Успеть мекунам, Саид Гулом. Насиба, манам баред катитон. Чизош тайёр мекунам, бачаҳои калонӣ. Ман мепечонам, мепазем. Насиба, манам баред катитон. Ҳа, Насиба ҳастанд, Саид. Тамом. Мо моҳихӯрӣ мерем. Али танҳо гул дар болои самолёт, модари ҷон пешит мекунам полёт. Али танҳо, ман, Насиба, Пенза, ҳамакаса пеши Саид моҳихӯрӣ. Пенза, манту як соат тайёр мешавад. Охи, духтарам тайёр мекунам ҳама чизаша, фақат ман мепечонаму хамираша чӣ мекунам, тунук мекунам. Саид, ҳамакаса биёен. Али танҳо, ман метавонам манту карда. Ва чӣ хел нағз, Али танҳо. Я Пенза, бачаҳо ёрдам метиҳад меапистора. Ҳа, ёрдам метиҳам. Ҳамин Муҳаммадҷонам, писари калонем, чи кухни ки даромадам мебиён, торт мепазан хатем, ҳама чи ба ёрдам метиҳам. Агар ино ёрдам натиҳам, ман кӯдакҳои майдиқати успеть намекунам да ягон кор. Бози оддих ки то обеда не ки хоб мерам. Дута бачаҳои калонем хоб меран, рӯзадор гап намезананд. Шаб хоб намекунем, то кардем, баъд хоб мерем. Пензаҳа фаҳмо беҳтарин. Саид, Али танҳо, ту пеши ва ё полёт кун то мери ки ӯ пеши мо меояд. Ки дад разбор надорад. Саид рост мегӯ, на? Мо тез мерем, моҳия мехӯрем, мебиёем, то Али мера ки моҳӣ тамом. Али э Саид. Ман ҳамин қадр манту вай дошта бошад, думбаҳои чоркунҷаю картошка қатӣ бошад. Нағз мебинам. Намедонам барои чӣ. Гӯшта не ки сахт нағз мебинам, аммо манту ба ихтара гӯштинаша нағз намебинам. Али танҳо, э Саид боши родной. Ин духтари калонем гӯшта мебинад, ҳисобамо гум мешавад, чӣ хел кунем, чӣ хел бегӯшт ягон чӣ кунем. Саид, манам дар Тоҷикистон будам, бочаҷонам ёрдам мекардам. Оча ягон ҷо мерафт, меомад, хӯрок пухтам, хона руфтам, баъд шӯхӣ мекард. Ҳар чӣ мегуфт, ҳуҷҷата ислом мекашидам. Не, барои модаро ёрдам додан дар кор. Яке бисёри ҳамин бачаҳои ман медонам ки тамоман ёрдам наметиҳанд. Ин ма ин Муҳаммадҷонам нағз. Леко ҳамин ози соат 4 шуд, то 4 хоб мерам. Гап намед. Баъд соат 4 ки хестанд, баъд ман ба ёрдам метиҳам. Дар он чи тайёр мекунем, мепазем. Али танҳо гул дар болои усма, модарҷон агар не биё сини ма. Али танҳо фақат вай гулбазм буден, а? Саид. Али шумо ай куҷоед? Ҳамиқа ман гулбазмое дӯст медорам. Чӣ хел пеш бисёр буд, ҳозир нест, а? Ё ҳаст шумода? Мо ба тамоман нест гулбазмо, ҳамин Душанбе ба тӯё мерафтем, хел гулбазмои хушрӯ мешуд. Шумо ай куҷо? Али аз куҷо шумо, Саид? Апа Ситора, ман сар кунам гулбазма. Ҳо, сар кунен гулбазма. Насиба, э Али гула ягон касда наметиҳад. Охи тен Али гула, Али танҳо. Ман на апа дорам, на хоҳар. Ҳамаи кори хонаро худам мекунам, модари ҷон. Ай чӣ ба? Акаву додар дорӣ? Ё Али танҳо, ҳа? Барои ми Али танҳо, ҳа? Ха, Али зиқ нашавем. Манам апаву хоҳар надорам. Я худаму хай худо ба шукр ки ҳафта акову якта додар дорам. Ҳафта бародар дорам. Худо ба ҳазорон бор шукр. Мо ҳафт писару як ё Саид. Ҳафт писар шудагӣ, баъд ман шудагӣ. Падарам худо раҳматӣ мегуфтанд, ки ман духтара ганда медаму баъдам модарашон духтар таваллуд мекунанд. Аммо кампиро пеш кампиро будагӣ кампира ҷанг мекунанд. Падари ман ки барои чӣ духтар? Баъд вай кампир мегӯяд, ки илоҳи ранги духтара набинӣ. Калон меша, ҳафта писар меша, духтар намеша. Баъд чанд бор худоӣ кардан, баъд ту шудӣ мегуфтанд. Барои ми духтара нағз бинед, дӯстон. Апаи зебо, Саидгула ай дасти Али харидум ба зар, ҳамакаса хуш омаден, эфири ситора модар. Раҳмат, Саид. Али танҳо аз Гулистон як гули бехор мехоҳад дилам, духтари хушчақчақу пулдор мехоҳад дилам. Воҳ, анори туруш мехост аз дили Али. Баъд гула да кӣ додем, Али? Али ман духтара ҳамқа нағз мебинам, модариҷон. Нағз бинен, сердухтар мешавед. Саид Сете, салом апа, моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Раҳмат, Сайёд Сити. Раҳмат, барои шумо ҳам муборак бошад. Хуш омадем. Не, бисёри одамо духтара нағз намебинанд ко, барои ҳамқа. Салом апа, моҳи шариф. Саид ай боғбон дара напӯш, ман марди гулчин нестам, ман ба худ гул дорам, муҳтоҷи ҳар гул нестам. Офарин, Саид. Саид ози апа, Саид меём. Куҷо рафтем, Саид? Кани ҳашт кас ягон чи нависем? Балкондагиҳо. Сайёд Сити, апа чӣ хату хабар, чӣ гапу хабар тарафи шумо? Сайёд Сити, тарафҳои мо тинҷӣ, ҳозир худо ба шукр касало соз шуда истодем. Пенза насиба, Али танҳо гул дар болои харай, тоҷики духтарош гули тарай, бачаҳо шери нарай. Офарин, Али. Гул дар болои Мерседес. Кимчи кимчи давомош кимчи буд, Насиба, куҷо рафтем? Манам бисёр медонистам, ози тамоман намедонам. Гулат гули аҷина, худат ранги аҷина, кимчиҳо будам? Вай мехоҳам. Бахтиёр буд, Ғарибшоҳ. Пензама гулбаз ма намедонам. Шумо ба нест? Пенза гулбаз? Тарафаи шумо ба нест? Душанбе ҳамқа бисёр буд, тӯё мерафтем. Дугонаон шӯ мекардам, мерафтам, рост мекунам, медурам, соз мешавад. Сайёд Сити, апа биёин тарафҳои мо ҳам. Албатта, Сайёд Сити, ягон каме нависта монем, ман албатта мебиём тарафотон. Ключ дода нашавад, ки ман ключ диҳам, ссылкаҳотон қатъи дарояд. Эфири мана чанд соат шуда бошад? Зебнисо, як бинен кани, эфири ман чанд соат шуд? Устод забонҳои англисӣ овоза паст карда чӣ кардагӣ? Эфири мана дастгирӣ карда истодем. Али танҳо. Тарафҳо гулбаз намекунанд тоёба? Гула гулдонаш аст, боға боғбонаш аст. Будми? Давом шагето медонистагиҳо. Саид, хуш омадам. Саид гулу дар болои адир адрит говҷӯшу ман мудир. Адрит ту говҷӯшу ман мудир. Аср ма хонам. Аср шуд, Насиба? Пенза, Насиба, ҳаминҷаи? Пенза соатона чӣ хел бинам? Намедонам, як кушта асари нав дароин кани соата бояд нишон диҳад, Насиба, ҳозир мерам. Али танҳо гул дар болои эфир подписчикода гап нест. Пенза, ба фикрам 40 дақиқа шуд ми. Мумкин, Насиба, ҳа, мода аср. Не, мо ба ҳоли аср барвақт 16:28. Ҳатто ҳамин заредам мурдана эфир кунам, кани, дӯстони азиз, 9% монда заредам. Баъд ами кӣ медонад, чи шумо медонем, Пенза логину парола куҷо ёба, намедонам. Ҳоле логину паролама яки телефон вай шавад, чӣ кор мекунам? Мода соат 14:28, мода 16:28. Али танҳо да гулут барг нест, да худут гап нест. Нишон надодам, ҳозир худам кани буром даром, чӣ мешавад. Панҷ кас сейчас смотрят, да 36 лайк шудааст. Раҳмат, дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгирӣ. Саид раҳ даюма, гапом арзан рафтест. Саид апа, ватсапда навис, ман мегум та. Албатта, Саид, номерам каналтонда, канал медарам, меёбам номератона. Ҳами паролу логина ман намедонам. Имрӯз якта эфир даромадам, бечора мегӯяд, ки чи ваям телефонам вайрон шуд, каналам гум шуд, логину паролаш намедонам, манам намедонам, гуфтам. Али танҳо, гула додӣ, мегирем, ишкаки ту дар дилум, очата салом бигӯ, духтаракша мегирам. Али танҳо, 1999 год рождения шумо. Саид, гула гирифтӣ, якта гир, зана гири, дута гир, якташ барои ҳаваса, якташ барои запаса. Мехе накунен, Саиде, ҳардуш мехӯрад, саратона вайрон мекунад, парто. Гула партофтӣ ба домонам, ҳей очекат шава хуштомана. Хуб гулбаз медонистена, тӯё рафта мехонӣ?